салом алайкум дӯстон, аз барномаи пиндодо барои шумо тарзи магазине ки ягон чия маҳсулота мехарем туғри заказ кардана нишон медиҳам. мисол ягон маҳсулоте ки мо заказ мекунем бояд магазинша донем ки чӣ магазинеё, магазини навай кӯҳна бояд ҳамаашро донем. вақте ки заказ мекунем закази мо ба туғри биёяд. барои подписатсия лайка гузошта видеоро то охир тамошо кунед. барои камтар поён меравем, магазин ҳаста, нигоҳ кунед. ҳамин номи магазин аст. барои маълумоти магазина гирифтан дар болои ҳамин номи магазин меҷиқем нишон медиҳад. через переводчик перевод мекунем ки чӣ гуфтагӣ аст. скрин карда дар переводчик медароем, мебинем ки чӣ навишта шудааст. мебинем ки мағоза таҷрибаи 4 сола доштааст. васитаачое ки дар бараш ҳастанд нишон медиҳад ки магазин чӣ хел хуб аст, бад аст нишон медиҳад. агар як ситорача бошад метавонед ки заказ накунед. агар 2 ситорача боло 2-3 ситорача метавонед ки заказ кунед. ҳамин мағозае ки мо интихоб кардем поён рафта мебинем ки чӣ маҳсулотҳо дорад. ҳамин маҳсулотҳои ҳамин магазинанд. баъд метавонем ки харем. мо метавонем ки дар ҳамин магазин подписатсия кунем. вақте ки подписатсия кардем дар мо тез реклама медиҳад ки мисол ҳамин маҳсулотҳоро дорем, метавонем ки бигирем. ва мебинем ки 21 000 подписчик дорад ҳамин магазин. ва баъд ин метавонем ки соҳиби магазин қадар гап занем, смс ҳастай. видеоҳои баъдии моро интизор шавед.